Салом ва хуш омадед, бинандагони азиз, ба барномаи Ахбори Озодӣ. Имрӯз 14 апрел аст ва нахуст мебинем, ки дар барнома кадом мавзӯъҳоро дорем. Роҳи ҳал куҷост? Вокуниш аз Тоҷикистон ба нишасти вазирони корҳои хориҷии ҳамсоя ва Афғонистон. 2 сол мехоҳед ё 1 сол? Ҳомии ҳуқуқи тоҷик ба донишҷӯён тавсия медиҳад, ки аввал дипломро бигиранд ва баъд ба аскарӣ бираванд. Мардум беоб намемонанд, дар ҳоле ки нақби Данғара бозсозӣ мешавад, кори он ҳам қатъ нахоҳад шуд. Хароб гаштан ба таъмир ниёз доранд, лекин нақб дидори офатҳои шукун кардагӣ нест. Наздик ба зуҳри имрӯз ҷасади Ҳумоюн Каримов, писари шоирони шинохта Озарахш ва Фарзонаро дар қабристони маҳаллаи Пахтакори шаҳри Хуҷанд ба хок супурданд. Дар маросими дафни ӯ садҳо ҳаводорони шеъру таронаашон аз кунҷу канори Тоҷикистон омаданд. Ҳумоюн Каримов 21 сол дошт ва дар дарёи Сир дар шаҳри Хуҷанд ғарқ шуда ҷон бохтааст. Ҳодиса рӯзи 13 апрел рух дод. Мақомот ва наздиконаш дар бораи омилҳои марги Ҳумоюн чизе нагуфтанд ва то ҳанӯз ангезаи ҳалокаташ расман маълум нест. Ҳумоюн фарзанди хурдӣ ва писари ягонаи Озарахшу Фарзона дар соли севуми шӯъбаи шарқшиносии Донишгоҳи давлатии Хуҷанд мехонд. Дар гузашта чанд навори сурудхонии ӯ бо падар ва амакбачааш Фараҳманд Каримов ба шабакаҳои иҷтимоӣ роҳ ёфтааст. Ташкили ҳукумати ҳамашумул, иҷозаи таҳсили духтарон дар Афғонистон, таъмини амният ва роҳҳои расонидани кӯмак ба мардуми ин кишвар аз масъалаҳоянд, ки дар нишасти вазирони корҳои хориҷии кишварҳои ҳамсояи Афғонистон дар шаҳри Самарқанди Ӯзбекистон садо додааст. Нишасти мазкур, ки дар он намояндагони ҳукумати Толибон низ ҳузур доштанд, то куҷо метавонад ба ҳалли қазияи Афғонистон таъсир гузорад? Дар ин бора Алишер Зарифӣ ва Барод Юсуфӣ дар Душанбе бо таҳлилгарон ҳамсӯҳбат шуданд. Назарҳо аз Тоҷикистон ба нишасти кишварҳои ҳамсояи Афғонистон, ки 2 рӯз дар шаҳри Самарқанди Ӯзбекистон давом кард, мухталифанд. Бархе таҳлилгарон бар инанд, ки нишасти Самарқанд, ки бо ҳузури 4 кишвари Осиёи Марказӣ, Русия, Чин, Эрон ва Покистон баргузор шуда, натиҷаи муҳиме барои ояндаи Афғонистон надошт, вале бартариҳои Русия ва Чинро нишон дод. Бибинед, ки мо мебинем, ки Амрико вазъияти Афғонистонро то куҷо расонд, то куҷо кашид овард ва ира дар муқобили Русия ва дигар кишварҳои минтақа ҳаминтавр вогузошт рафт. Ва имрӯз мо мебинем, ки Русия, Чин, кишварҳои Ирон ҳатто ва хуб Ҳиндустон ҳам мехоҳанд ба ин доира бикашанд, агарчи ҷош бисёр холи таъин нест. Ва ино бозиро идома дода ва мехоҳанд, ки толибонро ба тарафи худ ҷалб кунанд ва дар муқобили Амрико бозӣ кунанд. Пахши изҳороти муштараки кишварҳоро дар Самарқанд, ки дар он аз толибҳо ташкили ҳукумати фарогир ва иҷозаи таҳсили духтарон талаб шудааст, таҳлилгар Абдумалик Қодиров такрори гузаштаҳо номид ва афзуд, толибон ягон аломат надоданд, ки ақидаи ҳамсоягони худро эҳтиром мекунанд. Ҳар яке аз инҳо мавқеи худашро дорад. Кишварҳои ҳамсоя имрӯз тайёр нестанд, ки аз мавқеи худ, аз принсипҳое ки худашон доранд дар муқобили Афғонистон ҳукумати имрӯзаи он гузашт кунанд ва эътироф кунанд ҳукумати Афғонистонро. Ҳукумати Афғонистон ҳам ба хотири як ҳукумати хеле ҷавон буданаш, ба хотири бетаҷрибагиаш дар муносибатҳои байналхалқӣ, дар муносибатҳои дипломатӣ аз мавқеи тундгароӣ худаш дорад, бахусус дар мавриди занҳо имрӯз гузашт кардан намехоҳад. Ба ин хотир ҳар ду ҷониб дар як ба қавле ки раҳгумзада ҳастанд. Бо вуҷуди ин, мегӯяд Абдумалик Қодиров, нишасти Самарқанд баёнгари он аст, ки ҳамсояҳо ба вазъи Афғонистон диққат медиҳанд ва талошҳои байналмилалӣ барои ҳалли мушкилот идома дорад. Он чизе ки имрӯз рух дода истодааст, яъне ки кишварҳои ҳамсоя, кишварҳои ҷаҳонӣ ҳозир нестанд, ки ба иқтисодиёти Афғонистон сармоягузорӣ кунанд, ин худ як намуди фишор аст. Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон бо нашри як хабар аз нишасти Самарқанд иктифо карда, ҷузъиёти бештарӣ надодааст. Шумо барномаи ахбори Радиои Озодиро тамошо доред. Дар Тоҷикистон 2 ҳафта мешавад даъвати баҳории ҷавонон ба артиш идома дорад. Баъзе донишҷӯён мегӯянд, аз онҳо хоста шудааст пеш аз муҳлат донишгоҳро хатм карда ба артиш бираванд. Дар иваз ба онҳо ваъда шудааст, ки дар имтиҳонҳои хатм кӯмак расонида мешавад. Хабарнигорони Радиои Озодӣ оиди ин мавзӯъ бо Дилрабо Самадова, раҳбари ташкилоти дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ, суҳбат намуданд. Нахуст пурсиданд, ки қонунгузории кишвар барои сафарбар кардани донишҷӯён ба артиш чӣ тартиберо пешбинӣ кардааст. Агар фармони хатми онҳо як рӯз ё чанд рӯз дертар пас аз ба хизмат ворид шудани сарбоз қабул шавад, онҳо метавонанд, ки 2 сол хизмат кунанд. Барои ҳамин хеле муҳим аст, ки аввал донишгоҳро хатм карда, ҳамун фармони хатмкунандаро гирифта, баъд ба хизмати ҳарбӣ ҳозир шаванд. Баъзе ҳолатҳое ҳам ҳаст, ки хатмкунандагонро ба артиш даъват мекунанд ва ваъда медиҳанд, ки дар рӯзи имтиҳонҳои хатм ба онҳо иҷоза хоҳанд дод, то дар имтиҳонҳо ширкат кунанд. Дар ҳамин ҳолат тартиби пешбинӣ кардаи қонунгузорӣ чӣ гуна аст? Ин ғайриқонунӣ аст. Чӣ ки ман гуфтам, сарбоз, хизматчии ҳарбӣ наметавонад, ки дар рафти хизмат дар донишгоҳҳои шаҳрвандӣ таҳсил кунад. Ин ғайриқонунӣ аст. Набояд, ки ба ин ҳодисаҳо роҳ диҳанд, чунки ҳатто метавонанд, ки дипломҳои онҳоро ғайриқонунӣ эътироф кунанд, чунки вай дар рафти хизмат наметавонист, ки таҳсили худро давом диҳад. Яъне донишҷӯён ҳатто ҳақ надоранд дар ҷараёни хидмат дар артиш дар бахши фосилавӣ ва ё ғоибона таҳсил кунанд? Агар вай донишгоҳи шаҳрвандӣ бошад, ҳуқуқ надоранд. Танҳо дар донишгоҳҳо, коллеҷҳо, институтҳои ҳарбӣ метавонанд, ки сарбозон таҳсил кунанд. Таҳсили онҳо ях карда мешавад. Пас аз хатм кардани хизмат онҳо омада бо ҳамона давом медиҳанд, яъне онҳо маҳрум намешаванд аз диплом, лекин ҳамун фосила, агар имтиҳонҳо супорида бошанд ё диплом гирифта бошанд, фосилаи хизмати ҳарбӣ аллакай вай ғайриқонунӣ эътироф мешавад. Як бори дигар мехостам инро дақиқ кунам. Онҳое ки дар шӯъбаҳои фосилавӣ ва ё ғоибона, магистратура ва ё докторантура таҳсил мекунанд, оё ба артиш ҷалб мешаванд? Мувофиқи қонунгузории нав, пас аз бакалавр 4 соли хизмати ҳарбӣ, 4 соли таҳсил дар донишгоҳҳо аллакай ба хизмати ҳарбӣ бурда мешаванд ва пас аз хатм кардани хизмат, ба итмом расидани хизмат омода метавонанд, ки ба магистратура дохил шаванд. Яъне мисли пештара магистрҳо, номзадҳо дар рафти хониш аз хизмати ҳарбӣ озод ё ба таъхир андохта намешаванд. Онҳо бояд ки аввал хизмата буд кунанду баъд ба илм раванд. Хуб, сарнавишти донишҷӯёне, ки дар коллеҷҳо таҳсил мекунанд, чӣ гуна аст? Оё ҷалб кардани онҳо ба артиш дар кадом ҳолат мумкин аст? Коллеҷҳо ҳам агар онҳо дар шӯъбаи рӯзона таҳсил карда истода бошанду, як хубӣ шудааст дар қонунгузорӣ. Қонунгузорӣ пештара гуфтагӣ буд, ки то синни 21 солагӣ, чунки агар масалан синни 18 солагӣ дохил шаванд, 3 сол бояд ки хатм кунанд коллеҷро. Ин хел маҳдудиятҳо ҳозир нест. Вақте ки ба коллеҷҳо дохил мешаванд, то хатм кардани коллеҷ, агар ин якум маротиба хонда истода бошанд, то хатм кардани коллеҷ метавонанд, ки аз хизмат, муҳлати хизматро ба таъхир андохта, донишро давом диҳанд. Дӯстони азиз, Дилрабо Самадова ба суолҳои дигари корбарони Озодӣ ҳам посух додааст. Шумо метавонед шакли пурраи ин мусоҳибаро дар сомонаи Радиои Озодӣ тамошо кунед. Дар ҷануби Тоҷикистон бо сармоягузории Бонки Ҷаҳонӣ бозсозии яке аз дарозтарин нақбҳои об шурӯъ гардидааст. Масъалаи тармими нақби Данғара ҳанӯз соли гузашта аз ҷониби ҳукумат тасдиқ шуда буд. Ҳоло мушкилоти матраҳ ин аст, ки дар давраи бозсозӣ сокинон аз оби ошомиданӣ маҳрум нагарданд. Маҳмудҷон Раҳматзода дар ин бора иттилои бештар дорад. Ислоҳу бозсозии туннел ё нақби машҳури Данғара оғоз шудааст. Ба воситаи он 10 000 гектар замин ва 170 000 сокини ин минтақа бо об таъмин карда мешаванд. Нақбе, ки оби обанбори Норакро ба даштҳои васеи Данғара мерасонад, дар замони Шӯравӣ сохта шуда, дар чуқурӣ аз 100 то 450 метр зери кӯҳ ва замин ҷойгир аст. Бозсозии он, ки яке аз дарозтарин нақбҳои об дар дунёст, осон нест. Тӯли он 14 километр аст. Дар ҳақиқат қисматҳои алоҳидаи нақб хароб гаштанд, ба таъмир ниёз доранд, лекин нақб иқтидори обпартоиша гум кардагӣ нест. Ҳозир ки дар ҳақиқат ҳозир мо 100 куб дар як сония иқтидори обпартоӣ дорад. Қарори ҳукумат дар бораи тармими нақб моҳи ноябри соли 2022 қабул шудааст. Ҳоло кор дар дарвозаҳои нақб сар шудааст. Масъулини ноҳияи Данғара мегӯянд, ки онҳо аввал бояд мардумро бо об таъмин кунанд. Барои ин ҳоло насби қубурҳои 700 аз ҷамоати Себистон то маркази ноҳия ҷараён доштааст. Аз ҷамоати Шебистон ба ҳудуди ноҳия бо қубури диаметри 700 аллакай алоҳида барои ҳолати эҳтиётӣ дар нақша гирифтем, ки борбарӣ кунем, сармоягузорӣ пайдо кунем. Ба ғайр аз сармоягузор, тармими нақб душвориҳои дигар низ дорад. Бозсозӣ метавонад мардумро аз оби ошомиданӣ маҳрум кунад. Ноҳияи Данғара алтернативи об надорад. Барои ҳамин оби нӯшокиро таъмин кардан дар мавсими зимистон фақат. Нақбдам дар 3 моҳи зимистон кор кардан мумкин, вақте ки тобистон дар оби гарон дар. Бозсозии нақб аз сӯи Бонки Ҷаҳонӣ маблағгузорӣ мешавад. Харҷи он ҳам ба гуфтаи масъулин 464 миллион сомониро ташкил медиҳад. Дар сурати пеш омадани мушкилоти фаннӣ ва қатъи обрасонӣ ба воситаи нақб, ноҳияи Данғара метавонад пурра беоб монад. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, ноҳияи Данғара. Барномаро идома медиҳем. Дар Сурия дар моҳи Рамазон расм аст, ки мардум дар тарабхонаҳо ифтор кунанд ва шоми худро хуш бигзаронанд. Бахш аз ифтор дар баъзе ресторанҳо само ё рақси пайравони аҳли тасаввуф аст, ки онро василае барои расидан ба ҳақ мешумориданд. Яке аз онҳое, ки рақсро иҷро мекунад, Анаси 4-сола мебошад, ки метавон ӯро хурдсолтарин дарвеш дар Сурия номид. Ҳамкорам Кавмар Сиҳатто мову шуморо бо Анас ошно мекунад. Анаси 4-сола дар ҳоли рақси само ҳаракатеро моҳирона иҷро мекунад, ки садҳо сол пеш аз сӯфиён мерос мондааст. Шеваи чархидани дарвешҳо ва ҳамоҳанг бо ҷаҳонро ба ӯ падараш омӯхтааст. Вақте бузург мешуд, ҳамаи авлоди мо амак ва амакбачаҳояшро дар ҳоли чархидан дид. Тақрибан 1 сола буд, ки роҳ рафтанро омӯхту ба чархидан сар кард. Ман ба ӯ ҳаракатҳои дуруст ва муназзамро омӯзондам. То 2 солагӣ ин корро идома додам ва баъд ӯро ба намоишҳо мебурдам. Ҳаракати ҳамоҳанги дасту пойҳо ҳангоми чархидан осон нест. Рақси саморо дар хона тамрин мекунанд, ки аз аҷдоди худ ёд гирифтанд. Мо ин мероси аҷдодиамон, чи зикру чи чархидани сӯфиёнаро ҳифз мекунем ва дӯст дорем ба фарзандонамон биомӯзем, то ин расми хонаводагиро нигаҳ доранд. Ҳоло Анасу бародару падараш ҳангоми ифтор дар ресторанҳо мерақсанд ва аз ин роҳ рӯз мегузаронанд. Анас ё сӯфии 4-сола бештар ҷалби таваҷҷӯҳ мекунад. Ман чархиданро аз падарам омӯхтам. Рақси сӯфиёнаву зикри орифонаро пайравони аҳли тасаввуф дар ислом василае барои расидан ба ҳақ ва ифшои ишқу алоқа ба Худо медонистанд. Аммо ҳоло барои Анас фақат рақсу василаи саргармист. Ба як хабар, вакили мудофеъ мегӯяд, Абдулҳанон Манонов, рӯҳоние аз ноҳияи Кушониён, на барои ба ҳам задани тӯи бародарзодааш, балки дидану паҳн кардани наворҳои вобаста ба Паймони Миллӣ 6 сол зиндонӣ шуд. Паймони Миллӣ эътилофи 4 созмони мухолифони тоҷик дар Аврупо аст, вале фаъолияташ аз соли 2019 дар Тоҷикистон мамнӯъ мебошад. Ҳукми Абдулҳанон Маноновро ҳафтаи гузашта дар додгоҳи вилояти Хатлон эълон карданд. Радиои Озодӣ танҳо иттилоъ гирифта буд, ки ӯ ба ифротгароӣ гунаҳгор шудааст. Тафсилоти ин хабарро метавонед дар вебсайти мо пайдо кунед. Бо сипос ба шумо, бинандагони азиз, ки то ин лаҳзаи барнома моро тамошо кардед. Дар ин сонияҳо барномаи Ахбори Озодиро ба поён мебарем, вале хабару гузоришҳои нафтарин дар вебсайти мо ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ гузошта мешаванд. Дар 2 рӯзи оянда барои шумо азизон истироҳати бо фароғат мехоҳем. Худо нигаҳдоратон бошад ва шуморо дар ҳафтаи нав мунтазирем.